имрӯзҳо ҳаракатҳои тундгаро ва ифротгаро ба кишварҳои осиёи марказӣ бештар таҳдид мекунанд. бештарин аъзоён ва роҳбарони он ҳаракатҳое ки имрӯз ба Афғонистон интиқол ёфтаанд, шаҳрвандони ин кишварҳо мебошанд. Тоҷикистону Ӯзбекистон бо кӯмаки Русия тамриноти густурдаеро барои мубориза бо ин гуна ҳаракатҳо ба роҳ мондаанд. 10 август дар Ҳарбмайдон машқҳои низомии кишварҳои Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва Русия ба анҷом расид. имрӯз даҳумин ва охирин рӯзи тамринҳои низомии муштарак миёни кишварҳои Ӯзбекистон, Тоҷикистон ва Русия баргузор гардид. ин машқҳои муштараки низомӣ 10 рӯз идома ёфтанд. дар тамринот 2500 сарбозу афсарҳои 3 кишвар иштирок карда 500 техникаи ҷангӣ истифода шуд. мақсад аз ин тамрин аз душмани эҳтимолӣ, ҳаракатҳои террористӣ ва гуруҳҳои ғайриқонунӣ муҳофизат кардани минтақа аст. дар пайи ноороёмиҳои Афғонистон, интиқоли низомиёну ҳаракатҳои тундгаро ба ин кишвар ва шаклгирии онҳо ба як ҳаракати муназзаму дорои сохтори дақиқ мушоҳида шудааст, ки боиси нигаронии кишварҳои ҳаммарзи Афғонистон мебошад. сарбозони Русия пас аз фурӯпошии шӯравии минтақаи Осиёи марказиро тарк карданд, аммо дар Тоҷикистону Қирғизистон пойгоҳҳои низомӣ бунёд карданд. пойгоҳи 201 воқеъ дар Тоҷикистон яке аз бузургтарин пойгоҳҳои хориҷии Русия дониста мешавад. Максимальная эффективность огневого поражения достигается залповым огнеметанием с применением термобарических боеприпасов. Высокую эффективность огнеметные подразделения огневых точек, оборудованных боевиками, цеплями, программных домов, входит введение боев в городе